салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатира ҷавоб ба саволҳои шумо. Дар ҳамин комментарий бисёр савол додиянд дар бораи двойное гражданство мумкин ё ки не. Албатта ки дар ду давлат мумкин аст, яъне дар Тоҷикистону Қазоқистон. Яъне ки шаҳрвандои ҳамин ду давлат метавонанд ҳам расистӣ дошта бошанд, ҳам айни Қазоқистон ё ки Тоҷикистон. мегзарем ба саволи дуюм. Саволи дуюм адудаи Сабр Тиҷей. Бародар савол чунин: духтари 16-сола ҳомиладор шава ва мара дар бало мона, ҳамун вақт гӯи таваллуд шуд, мефаҳмем, аммо ӯ розӣ нашававу бачаро аборт куна. Баъди 2 сол гӯя ҳамин бача мара ба ҳамин ҳолат овард. Чӣ гап мешава? Аки дар ин ҳолат вақте ки ту кативаи алоқаи ҷинсӣ мекунӣ, вай ноболиғай, статьяш ай 12 сол сар мешавад, тура ба ҷавобгарӣ мекашанд. Ана вақте ки ту ҳамин кора кардагӣ нести, вай дар ҳаққи ту тӯҳмат мекуна, иҷада ҳастай суд экспертиза. Ту мераи ай болои духтар метавонӣ ариза бинависӣ, даъво кунӣ ки мақсад ман ҳамин кора накардам, духтар мара тӯҳмат кардесай. Дар ин ҳолат суд экспертиза тафтиш мегзаронанд, муайян мекунанд ки ҳамин кора дар ҳақиқат ту кардаӣ ё ки не. бо ҳамин кодекси ҷиноятӣ боби 18 модда 138 то модда 141 бихонам, онҷа пурратар фаҳмондагие ки чӣ хеле мешава. мегзарем ба саволи сеюм. Савол адодаи Бародар Тиҷей. салом, ҳамин статьяҳои Тоҷикистон ба Россия яка ё ки не? ва алайкум арсалом бародар. ин статьяҳои ҳар давлат ака рӯи қонуни хичон ҳар хеле. Мисол мумкин ягонташ ба якдигариш ҳамонанд бошанд, не ки як ба як, а ягон давлат ба якдигариш нестай. мегзарем ба саволи чорум. салом ака, то соати чанда ай 18 боло метавонам бигардам шабу? ака қонунӣ бигем соат наёмадай, дар қонун ба имзо расидагӣ нест. ҳамин чиз ки то ҳамин соата ту метавонӣ бигардӣ. мақсад касиста то соат чанда мефора бигарден, форатон то саҳра бигарден, хона нарен. мегзарем ба саволи панҷум. Савол адодаи Федя. духтари тағоира гирифтан ягон роҳ дора, хун яхела набоша? ака ай рӯи қонун иҷозат неста ҳамин чиз. Не ки мегиранд бисёриё, мақсад закс накарда бигирӣ, гирифтан мегирӣ. бо ҳамин кодекси оилавира боби дуюмша моддаи 14 ҳуи ки бихонам китоба, дар онҷа пурратар фаҳмондагие ки киҳора мумкин нестай ту ба занӣ бигирӣ. ҳамин боби 2 моддаи 14 кодекси оилавира бихон, ҳамҷада навистагие. мегзарем ба саволи ҳафтум. салом, дар Россия закс дорум, метавонам бо дар Тоҷикистон оиладор шавам? и ду никоҳи худаш маънае уже дута закс кардан мумкин нест, фарқ надорад ки ту дар Россия дорӣ надорӣ, бо биёй дар Тоҷикистон. мақсад ки ту уже як бор оиладор шудагӣ, я закс дорӣ мумкин нестай. мегзарем ба саволи ҳаштум. Савол адодаи Раҳим. салом ака, ман аз занам ҷудо шудам, заксра бекор кардам, ман метавонам дар ин ҳолат дубора оиладор шавам? вақте ки закса ҷудо карда бошӣ, бемалол метавонӣ бо оиладор шавӣ. дар заксат ҳеч ка нестай, ку дар никоҳит ҳеч ка нестай. мақсад дигар. мегзарем ба саволи наҳум. салом ака, додари ман синфи 11 мехонад, не ки 18-солаи ҳар рӯз аблава сираш мекунад. додару талабаи мактаб ки боша, вай аблава намехапа, бародари азиз. мегзарем ба саволи даҳум. савол адодаи Саид. акаҷон бахшиш, савола бо такрор додум қариб. ман як бачаем, не ки ай ғарибӣ то хонара агар ман равам, мара аблава меқапанд, чӣ кор кунам бояд? вақте ки ту як бачаи ёхӣ, ӯ аблава тура ҳамин қапи прямои част роид намекунанд, ку мераи мисол военкомат, дар военкомат маълум мекунанд. вақте ки ту як бача бошӣ, ҷавобут метиҳанд, мераи баъд ай пай ҳамун ҳуҷҷати яккапи саркунид мешавӣ. мегзарем ба саволи 11. Савол адодаи авечнависагия. номуш. салом ака, ай банк сум гирифтем, поручитель ними сума гирифтай, забонхаташ ҳаст, не ки отказ кардесай ки ман нагирифтам, вай Москвадай, куҷо муроҷиат кунем мо? и баҳсои судиянд, метавонем дар суд муроҷиат кунем. мегзарем ба саволи 12. Савол адодаи Саидҷамол. салом, савол чунин аст. мо аз деҳот омадем, барои даққайд намондан моро ҷарима карданд, ҳамин ай рӯи қонуна ё ки не? албатта ай рӯи қонуна, бояд ки омадӣ хата дар қайд ягонҷо монӣ. мегзарем ба саволи 13. Савол адодаи Мустафо. сардори оилаи мара аблава қапа мебара, гувоҳномаи ба қайдгирӣ дорум. не вақте ки сардори оила ба ҳисоб рафтӣ, тура аблава ҳаққу ҳуқуқи қабида надора. мегзарем ба саволи 14. Савол адодаи Валиҷон. салом ака, ман ай очаву отам як бачаем, не ки отам ай дига занаш ду бачаи дига дора, ман дар қоғази як бачагӣ метаҳанд. албатта дар қоғази як бачагӣ дода мешавад, барое ки мақсад ота ду зан дора. мақсад агар модарат мешид ё падарат вафот кардагӣ мешид,
модар ки шавҳари дигар мекард бо фарзанддор мешид, дар ин ҳолат намедоданд. дар ҳолате ки модар ҳаст, падар зани дигар гирифтагиай бо, дар ин ҳолат бо ай дигар занаш фарзанддор шидагиай, ти як писар дар оила ҳисоб мешавад, хоҳази як бачагӣ дода мешавад ба ту. мегзарем ба саволи 15. савола додаи Бахаҷон. Салом алейкум, дар бораи дохил шудани юристӣ мефаҳмонди факултетош чанд сумаи чӣ хелие? ва алейкум барсалом бародари азиз. Аки дар бораи дохилшавӣ ман чӣ бифаҳмонам намедонам. Ба фикрам ки ҳамаи хитон медонед мо шумо ки дохилшавӣ чӣ роҳ дорад. Мерен ҳамин маркази теҳсида экзамен меспорен, баллтон расид мегзарем, баллтон нарасид хай ягон роҳша меёбен хитон. иловагӣ дарс бигирен. ҳамин одамое ки дохил шиданиян иловагӣ дарс бигирен 2 моҳ 3 моҳ. мақсад юристӣ хонданӣ бошӣ. агар мера ягонҷо ҳамин фани ҳуқуқ, таърих, забони англисира ё забони русира пара меомӯзӣ. ҳамин фанора ки худат кардӣ тира вақти дохилшавӣ ягон мушкилӣ нестай. Баъд нашод бюджетш, яъне ки нашод сумаш ҳар сол вай зиёд шидан мегирад ку договорной агар дохил бишад. мисол мегирем ина ман соли 2013 сол дохил шидагиам. ҳамун соле ки ман дохил шидам 12600 сомонӣ буд сумаш. ана ҳозир ман тамом кардагиам бигем донишгоҳ. соли 2018 дар ин соле ки дохил мешаванд одамо мумкин 16000 шида бошад қариб. барое ки ҳар сол зиёд шидан мегирад сумаш. ана одамое ки дохил мешаванд ҳамин якум борда чанд сума меспоранд, то охиран ҳамун сума споридан мегиранд. мисоли ина ман аввал дохил шидам 12600 споридам, ҳамин 5 сол ҳамин сума споридан мегирӣ, зиёд намешавад. ай ҳамун одамое зиёд мешавад ки мақсад аи солина дохил мешаванд 13000 шидагиай ӯ 13000 меспорад то охира. бо аи сол одамое дохил мешаванд 14000 шидагиай ӯ 14000 споридан мегирад. ҳамин хеле. мегзарем ба саволи 16. савола додаи Абдуфатто. Салом, агар дӯст хонат дроя ҳаққи задан дорӣ ё ки не? дӯст хонат бидроя хайто ҳолатеро нигоҳ мекунӣ. дӯст бидроя ба синтра пистолет бикашад, ту барои хита зачшат кардан метавонӣ ки ӯро бизанӣ. ё ки ягон чизи тра диздесай, тра ба ҳамун ягон чизит мезанад. барои хита зачшат кардан мезани ӯро, агар дар ҳамин айни рафти заданат ӯ ки ҳалок шава, яъне ки бизаниш ки бимра, дар ин ҳолати ҳамира нигоҳ мекунанд ки ту барои хита зачшат кардан вая зади нохосмур, дар ин ҳолат статьяш камтар. мегзарем ба саволи 17. савола додаи номуш нависагии айфон. Салом, агар амаки ман доғи судӣ дошта бошад, дар оянда кори орган даромада метавонам ё ки не? аки ҳар мақомот даромада наметавонӣ. мақсад мегирем амният, яъне КГБ. ин ҳамин ҷоҳо кор даромада вообще наметавонӣ. доғи судӣ дар оилатон ягон кас дошта бошад. агар бо ҳастаи мақомотҳои дигар ки метавонӣ дар уҷа доғи судӣ ҳам мисол ҳамун амактай тағоитай каси дора надора, дар уҷа метавонӣ кор бидорӣ. амният ҳамҷода вообще кор даромада наметавонӣ. мегзарем ба саволи 18. ноболиғ дуздӣ кунад чӣ ҷавобгарӣ дорад? ноболиғ дуздӣ кунад, аки ҳозир ман камтар мефаҳмонам бо ҳамун чизеро ки ман намегӯм, кодекси ҷиноятӣ боби 14 моддаи 87 ҳуйка ҳамҷара бихоҳам бо навистагие ки чӣ хелияй чӣ қисмо дорад, ай чанд статьяй ба кадом гурӯҳҳо ҷудо карда мешавад. дар ҳамун моддаи 87 дар боби 14 кодекси ҷиноятида пара карда фаҳмондагиай. мақсад якум бор ки ноболиғ дуздӣ мекунад, ӯра ҷарима мекунанд. дуюм бор ки кар корҳои ислоҳӣ мешавад. ба корҳои ҳатмӣ дорад. бо ноболиғе ҳастай ки ай 14 сола то 18 сола ҷинояти на чандон вазмин кардагиай ҷазои маҳрум сохтан ай озодӣ дода намешавад. агар ки санксияи ҳамин моддаи 87 мақсад ягон дигар намуд ҷазо давай пешбинӣ карда бошад. бо ҳастай ки маҳрум сохтан ай озодӣ нисбати ноболиғоне таъин мешавад ки дар синни 16 солагӣ ҷинояти вазнин мекунанд ё ҷинояти махсусан вазнин мекунанд ки иёра срок метаҳанд, яъне ки статьяшон метаҳанд то 7 сола. мақсад аввал да гуфтем ку корҳои ҳатмӣ дорад, корҳои ислоҳӣ дорад, ҷарима дорад, ба ҷиноятҳои махсусан вазнину вазнин дорад, статья дорад 7 сола. бо ҳамин чиқеле ки гуфтам моддаи 87 кодекси ҷиноятӣ боби 14 хитон мегирен, мехонен, хушрӯтар мефаҳмен. инак саволои рӯзаи мо ҳамин қабл. ба саволотон ҷавоб додам. ба фикрам ки пирратар фаҳмондам, кадомеша ки кӯтоҳ фаҳмондам. бо моддаву боби кодексам гуфтам ки кадомай бидроем бихонен ай ҳамунҷа. чизеро ки ман нагуфтам дар уҷа бо навистагии хушрӯтар мефаҳмен. бо шумо буд Сорбон Сафаров дар канали мо
чӣ ба вай подписатсия кунед. Баъд ҳамин бисёри бародаро хоҳиш мекунанд дар комментаре ки рақамҳои телефонатонро пешниҳод кунед. Аки бахшиш ки мо дар уҷа наметавонем рақамҳои дастии худмонро пешниҳод карда, оз ман рақамтон мегӯм, ҳамин рақамҳои корхона, ҳамун рақамҳода чӣ масъалаи қатъӣ боша менависен, ма дар кортон бошам, агар мара меёбед ҳамун рақамҳо ё ягон савол боша ҳамун ҷавобтон метавам. Мақсад ки рақамҳои корхона ва рақамҳо 501 33 86 33 ҳамин рақамҳода бинависен чӣ савол дорен ё ягон дархости муҳим дорен. Агар ки муҳим набоша воқа ҳамун комментарида бинависен саволотонро ранги ҳар вақта ҷавоб мегирен. 501 33 86 33 зинда бошед намакаса.